салом дӯстон, айни замон дар маркази ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем назди Сафина. Дар ин ҷо бозорчаи ноҳияи рӯдакӣ, дар ин ҷо бошад ҳайкали Абу Абдуллои рӯдакӣ, дар ин ҷо парчам, дар рӯбаруш ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ ва рост роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе. Дар ин ҷо бошад худи Сафина. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 7 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 5-ум ошунаш ҷойгир аст. ман ҳамин хона ворид мешавам. дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз, дар 5-ум ошуна қарор дорем, ҷои зинапоя ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 5-ум ошунаи бинои навастройка. худи бино аз 7 ошуна иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас некадаги дӯстони азиз, хонаи нав аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз. дар ин ҷо ҷои прихожа метавонед як шкаф кунед. роҳ рав аст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона треза дорад, ҳоҷатхонаву ҳаммом дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, светҳои якум ҳуҷраам низ ҳамин гуна мешаванд. ва чӣ хеле ки мебинед, таъмири нав мебошад. ва ин ҳуҷра низ бо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаҳои хона тарафи қафои биноро нигоҳ мекунад. чӣ қадар як манзараи зебо. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад дӯстони азиз. дар назди бино мактаб аст. мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. маркази ноҳияи рӯдакӣ аст. бозор ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. хулас минтақаи хуб. ва ин ошхона. дар ошхона система вентилятсия ҳаст. трезаам чӣ хеле ки мебинед ҳаст. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ин бошад ҳамон. дар ҳоҷатхона ва ҳамон системаи вентилятсияам ҳаст. нархи хона бошад 348 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.